ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Умедворам ки ҳамаатон хуб ҳастед. Хабари деринтизор, хабари беҳтарин барои мухлисони тоҷик, махсусан барои мухлисони Нурулло Алиев. Уқоби тоҷикӣ расман ба октагони UFC бармегардад. Акнун расман Нурулло Алиев бо рекорди 10-0 зидди Шемрок бо рекорди 11-1 рӯзи 22 ноябр дар Қатар дар турнири UFC Fight Night. Ҳозир дӯстон оиди рақиби Нурулло Алиев маълумот медиҳем ки барои шумо хеле шавқовар мешавад. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Номерро канали Паҳлавон куҷа гирифтем, Акай Ғулом, Акай Умеда. Хай беҳтарин даъмати калон ки рафтем 100 рӯз граница гузаштем. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Шемрок варзигари 31-сола аз Ливерпули Англия бо рекорди 11-1 ғалабаҳо, 2 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 8 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 1 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Аз бохтҳо бошад, пас ӯ як бохт дорад ки бо тариқи нокаут соли 2021 рух дода буд. Чӣ гуна ки мебинед дӯстон, 91% ғалабаҳои худро Рок фавран ба даст овардааст ва танҳо 1 ғалабаи худро бо қарори доваро ба даст овардааст ва аз ин ҷо гуфта мешавад ки ӯ греплер ва ҷитсери хеле хуб аст. Барои Шемрок муҳориба зидди Нурулло Алиев дебют мешавад, яъне аввалин муҳорибаи ӯ дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. Ана барои Алиев бошад ин сеюм муҳориба дар ташкилоти UFC мешавад ва дуюм муҳориба дар соли 2025 хоҳад шуд. Шемрок 4 муҳорибаи охирони худро дар ташкилоти Октагон MMA гузаронидааст ва дар ҳамаи онҳо пирӯз шудааст ва акнун рӯзи 22 ноябр ӯро муҳориба зидди ҷангвари ҷавон ва бебохти тоҷик Нурулло Алиев интизор аст. Ва дӯстон, бо ин маълумот ба анҷом намерасад. Агар дар ёд дошта бошед, Нурулло Алиев чанд муддат пеш ба Педи Пимблет визув дода буд ва Шемрок ҳамватан, ҳамдаста ва дӯсти Педи Пимблет аст ва ин чиз муҳорибаи онҳоро боз ҳам шавқовартар мекунад. Барои ҳамин дӯстон бесаброна ин муҳорибаро интизор хоҳем шуд. Ана ба худи Нурулло Алиев бошад омодагиҳои хуби беосеб орзумандем. Инак дӯстон, шаби гузашта дар Абудаби турнири калони UFC 321 баргузор гардид ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазнин байни чемпион Том Аспинал ва Довталаб Сирил Ган шуд. Ва аллакай дар якум раунд Сирил Ган бо ангуштони худ ба ҳарду чашмони Том зад ки Том дигар муҳорибаро идома дода натавонист ва муҳориба бенатиҷа ба анҷом расид. Дар чунин ҳолат ҳамаи чиз ба монанди пешина мемонад, яъне ягон кас ғолиб ё мағлуб намешавад ва камарбанд дар дасти чемпион Том Аспинал монд. Дар дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад Умар Нурмагомедов баромад кард ки рақиби ӯ греплери сахт Марио Баутиста шуд ва муҳорибаи онҳо тамоми 3 раунд идома дод ки дар натиҷа Умар бо қарори доваро ғалаба ба даст овард ва ягона бохти худро маҳкам кард. Ҳамчунин дар ин турнир якчанд нокаутҳои беҳтарин низ буданд ки шумо муҳорибаҳои пурраи ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментария закрипид шуда. Ҳозир бошад суханҳои Нурмагомедов аз дохили октагон. Рости гап ба рақиб баҳои кам додум. Ӯ бақувват буд ва дар ҷуҷитсу ҳимояи хуб дошт. Имрӯз ман фаҳмидам ки ҳолу ҳам навкорум. Корҳое ки Ҳабиб дар ин бозӣ мекард, ман доимо кӯшиш мекунам ба монанди ӯ ҷангум, лекин ҳозиражда нашуда истодааст. Аммо асос ғалаба аст, алҳамдулиллоҳ. Ташаккур ба дастаам, ба мураббиҳо, ба Абудаби ва мухлисон. Ташаккур ба шумо бачаҳо, шуморо дӯст медорам. Оиди Мераб Двалишвили ва Пётр Ян бошад, ба ман бовар кунед, ман аз имрӯза 100 маротиба зудтар тайёр мешавам. Ман ин корро мекунам ва ман барои ин камарбанд мерам. Фарқ надорад ки рақиб кӣ мешавад, Пётр Ян, Мераб ё ягон касе дигар, фарқ надорад. Бачаҳо, ман чемпион мешавам иншааллоҳ. бо ҳамин тамом дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед то наворҳои баъдӣ. Хонободу сарбаланд бошед.